Намефаҳмем, ба мардакои тоҷикӣ мо ҳози гап мезананд, ки бегаи шав шумо гап мезанем, мо нишон нигоҳ мекунем, бегаи ҳов мегану бо саҳариам корбори хичоно мекунанд. Агар шумо дар ҳамин як соле ки ма гӯш кардестам барномаи шуморо, агар шумоам як сола янгоҳо, хоҳаро, бародаро, момоҳо мегуфти, очаҳо мегуфти, ҳама ҳами оли хеста буда. Бешак, бешак. Мехестан ҳози ҳамин мардакои мо қади бесполезно. Ягон занака роҳбар кунӣ, ҳамунҷо гав зана. Ҳамин суханҳое ки шумо задин, апа, ҳамин суханҳое ки шумо задин, агар мардҳои мо ба номус бошанд, аз ин самтшон гузашт ба самти дигаршон берун шуд. Духтарое ки дар эфир нависоден, модарои тоҷик ба пеш, мо зано худмон агар пеш набуроем, мардако намебуроем. Саломат бош. Алло, акай Соломон? Бале, ютуба хомӯш кунед, хоҳиш мекунам, баъд дохили суҳбат мешавем. Салом алайкум. Салом алайкум. Ютуба хомӯш кунед. Алло. Бале, бифармоед, шумо дар пахши зинда қарор доред, бифармоед. Салом алайкум. Барномаи шуморо фақат гӯш мекунем. Як чиза намефаҳмем, ба мардакои тоҷикӣ мо ҳози гап мезананд, ки бегаи шав шумо гап мезанем, мо нишон нигоҳ мекунем, бегаи ҳов мегану бо саҳариам корбори хичоно мекунанд. Агар шумо дар ҳамин як соле ки ма гӯш кардестам барномаи шуморо, агар шумоам як сола янгоҳо, хоҳаро, бародаро, момоҳо мегуфти, очаҳо мегуфти, ҳама ҳами оли хеста буда. Бешак, бешак. Мехестан ҳози ҳамин мардакои мо қади бесполезно. Ягон занака роҳбар кунӣ, ҳамунҷо гав зана, бихезан занаку хай. Дига и маънӣ надора, и гапзанӣ ва ё ҳам маънӣ надора, инам гӯш мекунем, ҳами ҳамаш ҳами салом алейки воҳима мекунану ба гапошона гӯш мекунӣ, как всегда гуфти ҳамун гапо. Хоб, шумо дар муҳоҷират қарор доред, апаҷон. Бифармоед, аз фазои муҳоҷират чӣ мушкилотҳо имрӯз, дар кадом ҳолат қарор доред, мардум дар кадом ҳолат қарор дорад? Хай, дар кадом ҳолате мо инами ҳози дар ҳами Москва муҳоҷир шида кор кардистем. Ҳами бачаҳои мо, мардакҳои мо, мо изо мекашем ай ҳаваю. Худшон неправильно ведут себя. Даже ҳами коре ки ҳами мере кор мекунӣ, ҳами як мардаки тоҷикш меоя, ҳаму корҳои ҳаму изо мекаша одамо. Мо ҳами занаке мо изо мекашем. Безебан, безебан, ҳаморо кам кам насиҳат кунед дар ҳамин барномаҳотон, ки ҳамин мардако бige камтар хиш дар сартон бизана, ки шумо мардаки хеле корро накуне охи. Ҳамин суханҳое ки шумо задин, апа, ҳамин суханҳое ки шумо задин, агар мардҳои мо ба номус бошанд, аз ин самтшон гузашт ба самти дигаршон берун шуд, бовар кунед. Не, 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 ҳамин шуморо ман ҳамин як соле ки гӯш ҳоз янгаҳо, хоҳаро, баро чизо, модаро, момоҳо, хоҳаро, янгоҳо бихезе, биге ҳози хеста будан ҳамаш. Чӣ кор кардан дар кора ина биге мо ҳам бихезем охи. Бовар ки мардаке ки телефон кардеса мега ма гишнаем дар кадом подвала, ма 1000 сом, 1000 суми риси дорум, мегум биё номерша партой, хай ма бупартом дар номераш. Шумо айни ҳол кор мекунед, апаҷон, ё ки мо дилмон месӯза барои мардакои мо, ки то и дараҷара шидиян, слишком бад шидиян охи. Майли, шумо дар раҳмати калом, бахшиш. Мушкил надорад, апаҷон. Як суоли дига доштум: дар ин шаб рӯз шумо кор мекунед ё ки дар хона ҳастед дига, карантин? Ки ҷо кор мекунем, дар ҳамин хона худо гуфтаистем, шиштем, ҳамин сиюм шава ку бо чӣ гап мешавад. Аҳа, зиёд ҳастем, фикр накунам, хато накунам, агар Лабай. Хато накунам, чандин занҳо ҳаст унҷо? Ҳастем, хай, чор касем. Ҳама бекор? О, ҷавобмон додагиан охи, кор мекардем, коса мешуштем, ина ятамон пол мешуштем, ҷавобмон додан, ки то сиюма карантин гуфтиян, дига берунам намебуроем, ина меози ятамон мебуроем, то ҳами магазинам мерава, мехара ягон чи, мехезем, меоем, мехӯрем, кор мекунем. Саломат бошед, апаҷон, саломат бошед, ташаккури зиёд, зинда бошед, худо нигаҳбонтон бошад. Касоне ки аз номус ҳарф мезанеду дод задену вағаз кардену фиғон карден, ин ҳаст, модари тоҷик омадааст дар мулки Русия дар косашӯӣ, заршӯӣ, табоқшӯӣ. Гиҷо шуд иффат, номуси зани тоҷик? Гиҷо шуд? Гиҷо шуд? Гиҷо шуд он ҷавонмардии мову шумо? Гиҷо шуд? Ҳамаро аз даст додем. Ана ҳамун чунин беномусое ки имрӯз роҳбарен омаден, на иззатмон, на обрӯмон, на номусмон, на ҷавонмардимон. Бишармин аз суҳбати инами зани модар. Сухани ханда набуд. Шояд аксарият хандиде, не? Шояд баротон бисёр як ҳикояи хуб тофт. Аммо бисёр сухани мантиқӣ буд, ки эй мардҳо, шумо мардани чунин ҷавон мард будан беҳтар аст. Шумо, бародари азиз, мега момоҳоро мегуфтен, яъне заифҳоро мегуфтен, зан заиф аст. Хоҳарро мегуфтен, як кӯдак зад духтарака мегуфтен, як аппара мегуфтен, як янгара мегуфтен. Аз ҳамин ҷавонмардое ки ай фитнес клуб мебуроянд, назаршон мекунӣ, дастошон чени гардани май, гарданшон чени миёни як мубориз. Лекин дар баробари инои мушкилотҳо хомӯш талбандагӣ мекунем. Имрӯз бовар кунед, ман таъхир намекунам, ҷои гап аст, бояд бугум. Ҳазорҳо нафар баланд шидагем, бо умед як нафар мегӯем, мо фалонӣ фалонӣ дар фалон ареса маро кӯмак кунед. Ҷавонмард, шояд баъзеҳо ришам дорем, мондани ришам аксарияти мо мода кардаги аст, муд шидаги аст дар майдони мо. Ҳамин қадар зебо, ҳамин қадар оро торо дар лайфҳои имо мешинем, дар фейсбук, дар мессенҷер. Ҳар як ҷавоне ки мушт бизанем, девол чапа мешавад. Бибинишам, мегӯй кадом мавлавию ҳазрати домулло ҳастай. Лекин дар баробари номус, дар баробари ҳаққи худаш, ҳуқуқи худаш хомӯш ҳастем. Ман ҳайрон ҳастам. Ман воқеан дар баробари чунин ҷавонмардо бисёр ҳайрон ҳастам. Дигар гапе гуфтанӣ намондааст. Ҳар ҳарфе ки буд, ҳар пешниҳоде буд, имрӯз занҳо буромаданд. Фардо шояд як барномаи дигар бикушоем, бо ҳамин модаро хитоб бикунем. Садои мардум аз садои занҳо бикунем, пас садои мазлумин бикунем, як исми дигар бикунем, ки бо ҳамин занҳо мубориза барем. Пас дидем, ки нашава агар. Аммо боз ҳам умед, боз ҳам умед ба кадом як ҷавоне ҳаст дар байни ҳазорҳо миллионҳо, ки боз ҳам пайваст меса мубориза мебарад.